ҳангоми истифодаи ВКонтакти ҳатман эҳтиёт бошед, зеро ВКонтакти истифодабарандагонро гӯш мекунад. бовар намекунед? ҳатман ин видеоро то охир тамошо кунед. ман исбот мекунам. ба барномаи ВКонтакти дохил мешавем. се нуқтаро зер мекунед. дӯстони азиз, дида истифодаед дар ин ҷо микрофон кори худро оғоз кард ва ВКонтакти моро гӯш карда истодааст. агар бовар намекунед, дар шумо ҳам санҷида бинед. агар ин видеои ман ҳақиқат бошад, ба ин видео лайк гузоред ва фикру ақидаи худро дар комментария нависед ва ба канали мо обуна шавед. видеоҳои нав ва беҳтарин дар пеш аст. ҳатман лайк гузоред ва обуна шавед. то видеоҳои оянда сеҳату саломат бошед.